дар миёни он шахсоне ки аз ҳар гуна қавму миллату дину мазҳабу эпохаҳои гуногунанд чӣ умумие? бале ҳамун факте ки ӯро якҷоя мекунад онае ки ҳамаи ӯ масона буданд. аъзои ҷамъияти хеле ҳам пурасрортарини таърих ё ин ки чӣ хеле ки худшон дӯст медоранд худшонам ном бугзоранд ҷамъияти махфӣ. савол дар ҷа ба миён меояд ки хиди масонаҳо киянд ва чӣ дар корае ки нисбати ӯ ва дар бораи ӯ ин қадар кетоб бинависӣ ва филмҳои ҳуҷҷатӣ ба навор бигирӣ. лекин ҳамаш осонае ба мисли иллюминатҳо мешавад ки тамоми таърихи масонаҳоро аз аввали пайдоишон то имрӯз шава чӣ кор мекарданд ва чӣ кораанд ба як видео бифаҳмонӣ. ҳоло ма ҳамин корро мекунам. ҳамада салому алайкум, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. бисёриҳо медонанд ки масонаҳо чӣ қадар умниянд ва аз ҳама ҳолат метавонанд ки сум кор кунанд ё ин ки дига хел зиндагишона хубтар бештар пеш баранд. лекин коре ки ман шумода тавсия метавонам бемасона буданам ин кора карда метавонед ва мумкине ки шумо ҳам ягонтатон масона бошед. ин кора дар охири видео аллакай мефаҳмед, яъне ки чӣ кор кард ки аз воздух сум кор карда мешавад. агар ту мухлиси ҷангвар бозингаро бошӣ, бутони угадат карда кадом ҷангвар ё ин кадом бозингар дар бою бозии пешистодааш ғолиб мешавад, метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. ин кора чӣ гуна карда мешавад? ба ссилка дар комментария буда бигзар дар сайт регистратсия кун. фаромӯш накун дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода бар. ин промокод ба ту имконият медиҳад ки бонус ба даст биёрӣ мувофиқи суми мондагӣ. 1000 рубл монди 1000 рубл бонус, 6000 монди 6000 бонус. ва ин бонусам ба мисли пули ҳақиқӣ метавонӣ монда бозӣ кунӣ, суми реалӣ бурд кунӣ. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духтагиае. бале дар давоми ин видео ман наметавонам ки тамоми таъриху тамоми лазейкаҳои масонаҳоро дар шумо бугум, лекин аснавноиша мефаҳмонам, яъне ки ҷавоб дар чунин саволҳо. оё ростае ки масонаҳо тамоми ҷаҳонро управлят мекунанд? барои чӣ одамое ки аз табақаҳои баланданд, мавқеъҳои муҳима дар ҷомеа ишғол мекунанд ӯ масонаанд? чӣ гунааст ки то айни замона тақрибан шумораи масонаҳо ба 6 миллион мерасад? барои ҳамаи маълумота пурра фаҳмидан видеоро то охира тамошо кунед ва як чиз дигашам муҳимае ки шумо метавонед определит кунед ки худи шумо масона ҳастед ё ин ки не. сар мекунем аз оне ки ягон кас аз ҷумла худи масонаҳо намедонанд ки ин ҳаракат кай оғоз шудагиае. дар асл баъзе таърихшиносо ҳатто решаҳои пайдоиши масонаҳоро то вақти ҳазрати одамо мекашанд мебаранд, яъне ки ин тасдиқ нест. а баъзеош боша хеле қадар воимаи сахти бад намекунанд ва таърихи пайдоиши ӯро вақте меҳисобанд ки хирами Соломона сохтагӣ буданд. аз шахсоне ки хеле ҳам чиқир фурӯ рафтагианд бо ҳуҷҷатҳои таърихӣ, ба ҳуҷҷатҳои ки боваринокай ва ба худи ӯ шахсо ҳам бовар мекунанд, ӯ чунин меган: масонаҳо ин пайравҳои ҳамун сохтмончиҳое ҳастанд ки сохтмонҳои асрои миёнавии Европаро сохтагӣ буданд. таърих якумин ҳуҷҷате ки тасдиқ мекунад дар бораи вуҷуд доштани ҷамъияти масонаҳо соли 643 ҳисобида мешавад. ин дар территорияи Германия буд, лекин чунин ҷамъият дар тамоми континентҳо оҳиста оҳиста пайдо мешавад. барои чӣ? барои он ки чунин сохтмонҳо на танҳо дар як кишвар мерафт, моҳҳо ё ин ки рӯзҳо сохта намешид, 10 солаҳо, ҳатто ҳолатҳое мешид ки 100 сол месохтанд. тасаввур кунед шумо ба худтон ҳолатеро ки шумо дар батни модартонен як сохтмони калон сохта шуда истед. шумо ба дунё меоед, калон мешен, ба оя мерасен, дар ҳамун сохтмон ба кор медароен. умртон намераса ки охири сохтмонро бинен. шумо мебарен, мерен, лекин намебинен ки ӯ сохтмон чӣ гуна баъдан шакл намуд мегирад. ана дарду ғам, ана аламовараш, ана миҷа дайда. бале дар сари шумо фақат як фикр мумкин биёяд ки и чӣ гуна ҳаётай, магар ҳамиам ҳаёт чид, какой смисл аён буд ки мо месозем лекин намебинем чизи сохта ки мона. акнун фикр кунед ки шумо танҳо дар ҳоли тасаввур кардан чӣ гуна эҳсос доред. ана ки буфаҳмед, дарк кунед ҳамун шахсоеро ки дар чунин шароит дар ӯ вақт кор мекарданд. албатта дар ин ҳолат ӯ на танҳо ҳамкор, балки аз бародару одамои наздикдан бо наздиктар мешиданд. чӣ хеле одами наздикдан наздиктар мешава, хай шидай. ва одаме ки дар чунин ҳолат қарор дора, ӯ ба худаш ҷамъ мешава, як ҷамъият ташкил мекунанд ва маслиҳат мекунанд ки ай гавно чӣ хеле бироем, ҳолати зиндагии худмона тағйир бутем, беҳтару хубтар кунем, як умр мисол ғулом набошем дар як ҷо. шумо мекунед ҳам хеле фикр, яъне ки оҳиста оҳиста дар байни ҳамаи коргаро як круги пайдо мешавад ки ҳам фикр буданд, ба фикри якдигариш розӣ буданд, дар бораи оянда нақшаҳои якхела доштанд ва барои ҳифз кардани ҷамъияти худшон ӯ махсус правилаҳо мегузоранд барои дохил шидан ба круги ӯ одамои бегонада. мисол каждый
проходи мец надроя. Яъне ки дар вақти ҷамъият ягон чизи мистически ё ин ки махфиву пинҳонӣ надошт. Шартош барои дар ин гурӯҳ дохил шидан осон буд. Яъне ки ҳамон одамоеро мегирифтанд ки девона нестанд, фикри дуруст мекунанд, дар гӯшашон лапша кашол кардагӣ нестай, менталитети ғуломӣ надоранд ва дар вақти мушкилӣ бародари худшона намепартоянд. ва дар инҷа бародаро ду доруи гиёҳиро ба шумо мехоҳам тавсия битам ки якеш самиёнван ба шумо кӯмак мерасонад барои вазн гирифтан агар ки лоғар бошен ва ягон духтур ба шумо кӯмак карда натона. Дуюмаш боша равғани хилва барои хунукзадагии рӯда, меъда, санги гурда, пешобдон, иммунитета ба қувват кардан, касалҳои занона ва дигар бемориҳо. Аз ҷумла метавонед ба ҳамин номере ки дар болои экран дидестен муроҷиат кунед. Бисёр доруҳои гиёҳӣ дорад ки албатта шифо аз ҷониби Худованд аст, лекин чунин доруҳо метавонанд ки сабаб бошанд. Алоқа кунед, аз дои мо гап занед, бо скидка мекунам. Бале бардорои ҳамун ширкати Шифофармо ҳастае ки чанд солае ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ дорем. лекин оҳиста оҳиста ҷамъият тағйир меёбад. Одамо пешрафта мешаванд, правилаҳошон ҳам барои дар ин ҷамъият дохил шидан тағйир меёбад ва дар ҷое ки ӯҳо ҷамъ шида суҳбат мекарданд, на танҳо худи сохтмончиҳо суҳбат мекарданд, балки бо ҳамроҳи ӯ мехостанд суҳбат кунанд философо, бизнесмено, одамое ки аз табақаҳои болотар буданд бо. Ва мавзӯъҳое ки дар ӯҳо суҳбат мекарданд, аввал мавзӯи буд ки просто по кайфу суҳбат кардан дар ин бора. Лекин дар он вақт уже оҳиста оҳиста ҳам хеле мешавад ки мавзӯъошон бо бештар ҷиддитар мешавад. Аввал ӯ оҳиста оҳиста проект мекашанд, фикр мекунанд ки чӣ гуна саборҳоро бисозанд, баъдан ҳаме хеле мешавад ки дига ӯ намесозанд, фикри сохтани дунёро мекунанд, на ин ки алоҳида сохтмонҳоро. Ба он нигоҳ накарда ки дигар ба сохтмон сару кор надоштанд, лекин асбобҳои сохтмонишон барои ӯ як символшон мешавад. Яъне ки чӣ хеле ки дар аломати ӯ мебинед, чиай? уголник ва циркул. Циркул ба ӯ хотиррасон мекунад ки дар бобати хоҳиш, дунёталабӣ ба имкон фикр кунӣ, яъне ки аз ҳадди бад нагзарӣ, меъёрша бидонӣ. Уголок боша ба ӯ хотиррасон мекунад ки ӯ чен карда тавонанд ҳар як ҳаракату кору рафторе ки мекунанд. Бигузор ки франсузҳо, немисҳо ва масонаҳои рус дар ин бора розӣ набошанд ва баҳсу мунозираи бисёр кунанд. Лекин агар ки мо ҳақша гап занем, манбаи асосии пайдоиши ин ҷамъията мо бояд Англияро бишуморем. ҳичи ки набоша, ақаллан ба ҳамин хотире ки ҳар як аломатҳое ки дар ин ҷамъият вуҷуд дорад аз забони ӯ омадагиаст. Масон, агар ки касе надона, тарҷума мешавад ҳамчун каменшик, яъне ки шахсе ки бо сангу сафол сару кор дорад. Ложа боша ҳамун ҷое ки каменшикҳо асбобҳои кори худшона мемонданд. Лекин дар умум ин ҷамъият худшона ҳамчун каменшикҳои озод, волни каменшик ном мегиранд. Яъне ки шахсое ки ғулом нестанд, ба ихтиёри худшон кор мекунанд. Дабара маҷбур боша. Ва албатта ки номи иё ҳам аз тарҷумаи забони англисӣ омадагиаст. Дар таърих маълум аст ки аллакай аз асри 15 масонаҳо як ҷамъияти хеле ҳам фаъол буданд. Дар маҷлисҳошон дар мавзӯъҳои сохтмон суҳбат намекарданд. Нигаронии дигар мардуму хайпи конкретни дар атрофи масонаҳо камтар баъдтар пайдо мешавад. Яъне ки ҳамроҳи ҳамун политикҳову шахсҳои бизнесмену одамои бойҳое ки аз табақаҳои баланданд меомаданд ҳамроҳӣ ё мешиданд, ҳамун вақт охири асри 17 дар ҷамъияти масонаҳо ворид мешавад легендарни короли Нидерланд Вилгелми се. Албатта ки ворид шидани ӯ дар ҷамъияти масонаҳо каменшикора хеле ҳам ба боло мебарора обрӯшона. Маънои худи масонствора аллакай маълум мекунанд ки ӯ чӣ коранд ва чӣ мехоҳанд. Ҷамъияте ки тамоми хубира, хайрхоҳира ва ишқу муҳаббати одамизода пеш мебарад ва ҳал мекунанд саволҳои сохтмонии хеле ҳам ҷиддира. Яъне ки агар ки дар умум ҳисоб кунем, то айни замонам ягон чиз тағйир наёфта. Чӣ хеле ки худи масонаҳо меган, масонство ин ҳамун ҷамъияте ҳастае ки одамои хеле ҳам боақл, одамое ки дар гӯшашон лапшаву макарон нестай, дар як ҷо ҷамъ шида дар мавзӯъҳои муҳими ҷаҳонӣ суҳбат мекунанд ва ҳамчунин ҳамун хел клуби ба ҳисоб меравад ки як гурӯҳ одамое ки фикрошон якхелай ба якдигариш ҳамфикранд нишаста суҳбат мекунанд. Оли ба фикрам як гурӯҳ носкаш мебурая, мегам мо ҳам дар бораи нос суҳбат мекунем, ҳар бега получается мо ҳам масонем. Одӣ карда гап занем ҷамъият барои ҳамун шахсое ки мехоҳанд дунёро биомӯзанд, бифаҳманд ва кору нақшаи архитектори ҷаҳона дарк кунанд. Якумин ложаи бузурги
ҳамин ҷамъият дар Лондон ташкил карда мешавад. ӯ роҳбарӣ мекард ӯ гурӯҳҳоеро ки аз худаш хурдтар буданд ташкил мекарданд кушодани дигар гурӯҳҳоро, яъне ки аз ҳамин ҷамъияти худшона дар назар дорам ки ӯ ложа ном доранд ва алоқа мекард бо дигар ложаҳои бузурге ки баъдтар пайдо мешаванд. Эсичо агар касе да чӣ боша фаромӯш карда боша маънои ложа чие, ман дар аввал гуфтум, нагин мара тоҷикӣ гап зад, ман тоҷикиро намедонам. Маънои умумиша бо як бор дига мегӯм, ложа ҳамун ҷойеро мегӯянд ки изначалное слово англиское, ҳамун ҷойеро ки сохтмончо, инструментҳо, яъне ки лавозимотҳои сохтмонишон, асбобҳои сохтмонишон мемонданд ва ҳамин хел ҷора ӯ ки сохтмончӣ ки буданд, каменшик буданд, ҳамун ҷамъияти худшона ҷойеро ки ҷамъ мешаванд, ҳамунҷаро баъдан чунин ном мегузоранд. Акнун ворид шидан дар ин ҷамъият осон набуд. Ранги пешина як қатор мушкилиҳои бузург дошт ва як қатор правилаҳо, қонуну талаботҳои душвор. Чунин талаботҳо буд нисбати шахсе ки мехост масон шавад. Якум, ӯ бояд мард боша, яъне ки мард бошад мужики тӯйхе не, ҷинсаш мард боша, барои он хотире ки озод дар ӯ вақт танҳо ҳамо ба ҳисоб мерафтанд. Дуюмаш аз ҳамада муҳим, бояд ки ӯ ба худо бовар дошта бошанд. Лекин инҷашам қайд кардан дар коре ки муҳим набуд ки ба кадом худо, шарт набуд ки ту христианини, мусулмони, бутпарасти ки, яъне ки одам бояд ҳамун хеле боша ки бовар кунад ба оне ки як офаридагори бузург вуҷуд дора дар дунё. Ба фаҳмиши ӯ, яъне ки ӯ худ чун ки архитектор буданд, сохтмончӣ буданд, раз ки бинора сохтмончӣ месоза, значит ки ба фаҳмиши ӯ тамоми ҷаҳонам яка сохтагия, яъне ки архитектори ҷаҳонида бояд он шахс бовар дошта боша. Логично, ма фикр мекунам хелам баақлона. Барои ҳамин хотир ма дар видеои пешина мегӯям ки атеист одами аз ҳама беақлтаринай, барои он хотире ки ӯ мега худованд вуҷуд надора. Пас ҳамаи дунёро ки сохт? Яъне ки чунин талабот барои дар масона ворид шидан ҳаст, яъне ки шахс бояд мард боша ва дуюмаш ки бояд ба худо бовар дошта боша. Ба ҳамиҷаш диққати ҷиддӣ битем бародаро ки барои чӣ мо дар аввал гуфтем ки муҳим нест ки кадом миллате ва дар кадом дину мазҳабе метавонад ки масона боша, яъне ки дар оҷа муҳим нест ки ту дар кадом дини. аз ҳамин хотир масонство дар байни яҳудиё, дар байни христианиё, дар байни арабҳо паҳн мешавад. ҳамаи маълумотҳоро дар сар гирифта шахси масон шаванда бояд ки шинос мешид бо намояндаи масонаҳо. барои он хотире ки заявка додан барои ворид шидан танҳо бо тавсияву пешниҳод мешид. баъди шиносоӣ шидан, баъди ба ҳама талаботҳо ҷавобгӯ будан, баъди заявкаро барои ворид шидан супоридан, овоздиҳӣ меравад, овоздиҳии пинҳонӣ. агар ки ба одами масона шаванда бештари аъзоҳои ложаи масона овоз бутанд, ӯ қабул карда мешавад ва нисбати ӯ махсус кор гузаронида мешавад барои ворид кардан ӯро дар гурӯҳ. баъдан одама ба як ҳуҷраи торик ворид мекунанд ки хеле ҳам характери ғамгинкунанда дорад, то ки ӯ дар танҳоӣ бо фикри дунявӣ боша. дар оҷа ӯ фикрҳои худша дар коғаз менависад, дар бораи ҳаёт, дар бораи зиндагӣ, дар бораи худованд. баъдан ӯро подшоҳо шаллоч мекунанд то ки озодиро нишон бутанд. ҳамин корро ба ними қафаси синаш мекунанд то ки тасдиқ кунанд ки и мардай ва дили ӯ кушодай. ва дар охир чашмошо баста ба храм мебаранша ки махсус одам охирон суханҳои муҳима дар ӯ мегӯяд. дар охир одами масона шаванда ба китоби муқаддаси динӣ қасам мехӯрад. акнун савол шумо натен ки кадом китоби муқаддас, яъне ки аз кадом дин, кадом динида ки ӯ худаш ҳаст? агар мусалмон боша ба Қуръон, агар христианин боша ба Библия ё ки дигараш, яъне ки тамоман озодӣ. баъди чӣ и дар зинаҳои поёни аъзогии масонаҳо дохил мешавад. ин зинаҳо ҳар гунаанд, вобастагӣ дора аз ҷо ва вақт. дар аввал танҳо ду зина буд, талаба ва шогирди усто, а баъдан пайдо мешавад мастер масона. лекин оҳиста оҳиста ин зинаҳо қушидан мегиранд, яъне ки ҳар як ложае ки вуҷуд дора ӯ ба худшон ҳақ доранд ки зинаҳои нав хуш кардан бигиранд ва ҳар як масона ҳам ба худшон вазифаҳои гуногун мегузоранд ки мисол мо чӣ кор мекунем, мо ба кадом корҳоем ва зинаҳои мо чӣ ном дора ва дигараш. ва ҳамчунин ҳар гуна знаку аломатҳову кодҳои махфӣ ки бо ҳамин тариқ аъзоҳои масонаҳо якдигаришонро мешиносанд. иҷаша гуфтан муҳимае ки ҳоло бисёриҳо мумкин бигӯянд ки не ай масонаҳо ин гуна аломатае, иш бигӯяд не ин гуна. ягона аломат ягон вақт вуҷуд надошт ва надора. бале, масонаҳо барои муошират кардан ва шинохтани якдигаришон махсус кодҳо доранд, лекин ин аломатҳоро ҳама вақт
тағйир метан ва иваз мекунанд. барои он хотире ки ин ҳоло мо ҳамроҳи шумо дар бораи ё гап задастем. барои чӣ алиш мекунем? мисол мегирем пароли телефони шуморо як кас бидона, шумо баъдан чӣ кор мекунед? ивазаш мекунед ку. ҳамин хел. яъне ки мо дар бораи аломатҳои ӯ гап намезанем барои он хотире ки бемаъное, чунки ӯро баъдан метавонанд алиш кунанд. мумкин видеои мо сабаб мешавад, ятиш мебинам мега бигирин алиш кунед ки Муҳаммад Шарипов уже аломат мунафаҳмид. хубтараш гап мезанем дар бораи дигар чизи муҳимтараш. чӣ гуна идеяи масонство ин қадар машҳур шид ва чӣ гуна 13 нафар аз он шахсое ки Конститутсияи Америкаро навистагиянд масона буданд. дар асл дар иҷа ягон сир нестай. якумаш ки асри 17-19 масонаҳо хеле ҳам машҳур буданд. ӯ дар тамоми ҷо буданд ва ҳар як одаме ки камтар боақл хирад буд, ӯ дӯст медошт ки ба одами бо мисли худаш ҳам суҳбат шавад ва ҷамъиятҳои масонаҳо хеле ҳам ҷои муносиб буд барои ин гуна шахсҳо. ва тамоми сирҳои заговорҳои махфӣ ки теорияҳои заговору мешавад ки ҷаҳонро управлят мекунанд, одаморо мехӯранд, дигар чизо мекунанд. агар шумо аҳамият дод бошед, ин дар телевизионҳои давлатӣ дар бештар каналҳои Россия дида мешавад ки албатта мо шумо медонем ки ягон зомбояшик ҳеҷ вақт маълумоти дуруст наметарад. ба он нигоҳ накарда ки дар ҷамъияти масонаҳо абсуждат мешавад темаҳои муҳим, дар се мавзӯъ суҳбат кардан қатъиян маънай. якумаш мавзӯи занҳо, дуюмаш мавзӯи динӣ, сеюмаш мавзӯъҳои сиёсӣ, политикӣ. яъне ки се мавзӯе ки гуфтем дар аслам аз як тараф мавзӯъҳои хеле ҳам муҳимай, лекин аз дигар тараф ин мавзӯъҳое ҳастае ки фақат агар ин мавзӯъ дар куҷое ки вуҷуд дошта бошад дар оҷа конфликт ҳаст. мисол ҳоло агар мо мегем ки дар бораи дин гап зананд, чӣ ба гап намезананд? дар оҷа ҳам буд христианин, ҳам буд мусалмон, ҳам дигараш. дар байни мо баҳс мешид. айно он шахсое набуданд ки бояд баҳс кунанд. дар иҷа ҳамфикро буданд, на ин ки противнико ё ки дар бораи зан агар гап зананд. ҳама фикраш ким куҷояст меяв шаҳрӯзи хиша нақл мекуна, шаҳрӯзи хича нақл мекуна, ҳам хеле киношида рафтан мегира. ё ки дар бораи политика иш мега давлати мо зура, иш мега не аймо, иш мега ядерни аймо сахтара, иш мега аймо мешавад дар байни масонаҳо ҷанг. лекин касе чӣ хел ба худаш фикр ақида дора, и озод буд. чӣ хел дар аввал гуфтем, касе кадом динира парастиш мекард, озод буд, ӯро ягон кас осуждат намекард. яъне ки аз аввали пайдоиши ҷамъияти масонаҳо ҳамин се чизе ки гуфтем мумкин нест дар бораш гап задан, омадагие ва то айни замон меравад. қатъиян маънай дар бораи се чиз гап задан. бале дар иҷа мумкин одамо пайдо шавад ки бигӯяд ки хай чӣ ба агане дар оҷа 13 политики амрикоӣ масонан ку. бо мегум ӯ масонае, ӯ дар ҳамин ҷомеае, лекин хай корш дар политикае, чӣ ба кор накуна ӯ? агар ба ин логика бигирем, дар оҷа ҳастай мусалмон, ҳастай христианин, пас чӣ ба агане ӯ бига ки дар оҷа христианино дуромадагие, бе ман мусалмоном надором, ё ки ӯ христиано бига мусалмон дуромадагие, ё ки мусалмон бига яҳудиё дар оҷа ворид шудагиам, бе ман надором. дар иҷа озодӣ буд, яъне ки дар ин ҷомеа озодие фарқ надорад ки дар кадом чизи ва ин темаро абсуждат намекунанд ӯ. лекин дар иҷа муҳимае қайд карданаш ки шумо масонаҳоро бо иллюминатҳо иваз накунед. иллюминатҳо дигар организатсияҳое буданд ки бале дар политика, дар сиёсӣ дахолат кардагӣ буданд ва чунин организатсияҳо дароз давом кардагӣ нестанд. масонаҳо бошанд аз аввал то имрӯза рафтаистанд. барои чӣ? фаҳмидем хитон. се темае ки аз ҳамада муҳимае барои конфликт, ӯво и темаҳо да гап намезананд. ҳоло шумо мегӯед ки пас аган дар бораи чӣ гап мезананд? дар бораи культура, философия, донишу малакаву тафаккурта боло кардан. ва агар ки ту дар дохили ҷамъияти масонаҳо будрои дар бораи ҷанг абсуждат кунӣ ки чӣ кор кунем ки куҷора бизанем, куҷора назанем, дигар тура рост як шата дар дари кунуд мезананд, аз дар берун мекунанд. аз суханое ки дар бораи шахсҳои хеле ҳам бузурге ки корҳои муҳими ҷаҳониро анҷом додагиянд, ӯ масона буданд, ин аз як тараф хатое, аз дигар тараф не. яъне ки аз кадом ҷиҳаташ хатоае. подмена понятия меган урусо. иваз кардани мафҳуму сабабҳои кор. яъне ки ӯ мисол мегирем Вашингтон, Кутузов ва дигар шахсҳо ӯ номи худшона дар таърих мондан на ба хотири оне ки масона буданд, а ба хотири оне ки одамои боақлу бохират буданд. аз чунин одамҳо бо мисли одамои худшон мепайванданд ва дӯст медоранд ки бо ҳамун шахсҳое суҳбат кунанд ки ҳамфикрои ӯанд, дар мавзӯъҳои муҳим суҳбат кунанд. ин гуна расм аз аввали пайдоиши дунё то имрӯза омадагие. шумо бестен як бор фикр кунед ки круги шумо, инами шахсе ки тумара тамошо дорӣ, круги ту чӣ гунае ва ҳамун круги ту дар кадом темаҳо суҳбат мекунад? ту чӣ ба қатъи дигар круг суҳбат намекунӣ? барое ки
қати як таш гап мезани меёй ки вообще о чӣ темаи дигара гуфтестиян қати о суҳбат намекунӣ, лекин дар ҷа на ту мефаҳмӣ на ӯ круг мефаҳма ки кадоми ту правилна думат мекунӣ, фикрҳои кадому дурустай, лекин всё равно ту дар круги худат суҳбат мекунӣ. аз шахсое ки дар круги масонаҳо будан о фикрҳошон солим буд. аз ҳамин хотир чунин шахсҳо дар ҷамъияти масонаҳо ворид шуданд. дар бораи теорияҳои заговор бошад, теорияи заговор ба мисли ҳаму баробара, яъне ки бовар кардан ба теорияи заговор ба мисли ки бигем диплом ба даст овардан и тасдиқ мекуна ки ту одами баақл мешавӣ, IQ-и тура баланд мекуна. Неку хеле намекуна ку. Диплом ту ба даст овардӣ, значит ҳаму темаҳое ки ҳаму мавзӯъҳое ки ҳаму фанҳое ки ту мехондӣ ҳамуро просто аз ёд кардӣ, хести гуфтӣ, тура баҳо мондан, охирона диплома додан, ту ё ки мисол харди дипломта. болои ҳамаи ин гуфтаҳода як чиз дигаш ҳама бояд бигӯм ки мумкин бисёри одамо бошад ки баъзе маълумотҳоро дар бораи масонаҳо дошта бошанд ва гапи маро бихоҳанд ки рад кунанд. бале ҳастай ҷамъиятҳои масонакӣ дар рӯ ложаҳо занҳорам қабул мекунанд, дар ҳоле ки мо дар аввал гуфтем занҳоро қабул намекунанд. бо ҳастанд ҳамин хел ложаҳое ки дигар ложаҳои айхудшон бузургтара қабул намекунанд, ба фикри ӯ розӣ нестанд, лекин ӯ вуҷуд доранд. ложаҳои айво бузургтар ё ин ки айво пештар пайдо шидан намегӯянд ки даф кунен ӯро, монен фикр кунанд, монен ба худшон кор кунанд. муҳимаш ҳамае ки ба якдигар зарар нарасонанд. тамом. яъне ки ҳамаи маънои онро дорад ки аз аввали таърихи пайдоиши масонаҳо то имрӯзи мора тамоми правилаҳои ӯ, қонунҳои ӯ иваз шудагае ва вобаста аз махсус кишвар ӯ аз якдигаришон фарқ доранд. ва як чизиш бетағйир мемонад ки ягон вақт набуд ва нестай ягон инструксияи ягона, ягон маълумоти ягона, ягон китоби ягонае ки тамоми қонуну рафтору идеологияи масонаҳоро бифаҳмонад ки ту мисол ҳамун китобро бихони дар бораи масонаҳо бигӯ ки анам хеле будиян. не, масонаҳо гуногун мешаванд вобаста аз вақту замону кишвар ки ӯ ложа дар оҷа қарор дорад. яъне ки ҳар як ложа соҳиби ихтиёрай. ӯ метавонад ки ритуалҳои худша пешниҳод кунад, рамзҳои махфии худша пешниҳод кунад ва вазифаи худша бугзорад дар ҷомеа. яъне ки дар хулоса мо чӣ гуфта метавонем ки чӣ хеле ки дар телевизионҳо и ҷамъията ҳамин гуна ҷамъияте меноманд ки якҷояй дар тамоми ҷаҳон ҳамашон як гапанд ва як верхушкаи калони главни доранд ки тамоми аъзоҳои иёро ба тамоми ҷаҳон управлят мекунанд. и гап хатоае. ба тамоми ҷаҳон ӯо як фикр нестанд. идеологияшон аз вақту аз кишваре ки ӯ қарор доранд фарқ дорад. аз аввали пайдоиши дунё то имрӯза ҷангҳо ба хотири чӣ рух метаҳанд? ба хотири нофаҳмогӣ байни ҳар гуна кишвар. шумо фикр мекунед ки дар имрӯз вуҷуд дорад 6 миллион масона ва реально фикр мекунед ки дар байни ӯ нофаҳмогӣ намешавад? мешава албатта. ва чунин организатсияҳои калоне ки яъне ки ложаҳои калоне ки дар уҷуво вуҷуд дорад, ӯ барои ҳамон вуҷуд доранд ки чунин нофаҳмогиёро ҳал кунанд ва дар байни ӯ конфликт рух надиҳад. акун дар ҷои аз ҳама муҳимаш омадем ва ба ҳамин хотир ман медонам ки шумо дархост кардагин. яъне ки барои чӣ ира секретни, яъне ки як организатсияи як обществои махфӣ меноманд. хай любой кас ба худаш сир дорад. чӣ ту ягон сири пинҳон надорӣ ки дигар кас намедонад? албатта ҳар як давлат, ҳар як ҷамъият, ҳар як оила ба худаш чизҳои махфӣ дорад. тем боле ки чунин организатсия ба монанди масонаҳо як общество, як ҷамъияте ки дар уҷа одамои аз табақаҳои баланд, одамои дар мақомҳои баланданд, аъзоҳои чунин ҷамъиятанд. албатта ки чунин общество ба худаш аломату рамзҳои пинҳонӣ дорад барои муошират бо якдигаришон. яъне ки дар умум мо гуфта метавонем ки ҷамъияти масонаҳо ягон ҷамъияти паданалатски нестай, як ҷамъияти нормалӣ, лекин одамое ки теориҳои заговорда бовар доранд ва дар занбаяшико кор мекунанд, дӯст медоранд ки аз паша фил бисозану ва дар гирди ӯ фил бо паша ҷамъ кунанд. фикри маро фаҳмидем ба чӣ гуфтанем? фикри ақидатона дар комментария бинависен агар бихоҳем дар сартон ягон гап боша. мешавад хеле ҳолате ки одам ҳеҷ гап надорад ва мумкине ки мактаб хондагӣ нестай, навистаам наметавонад. хеле ҳолатҳо боша агар бахшанда. саломат бошед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.